салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. ПСЖ боз аз 3 имтиёз маҳрум шуд. соли 2023 мисле ки барои дастаи парижӣ он қадар хушу хотирмон сипарӣ намешавад. Онҳо дишаб дар рақобат бо дастаи Реймс дар дақиқаи 96 аз 3 хол маҳрум шуданд. Инро мегӯянд бозии буридаро бо 2 дасти адаб доданд. ПСЖ дар ин рақобат то охирин нафаси бозӣ бо ҳисоби 1-0 ғалаба мекард, вале танҳо дар охирин нафасҳои бозӣ, аниқтараш дар дақиқаи 96 бозингарони Реймс гол заданд ва ҳисобро мусовӣ намуданд. Дар қисми аввал бозингарони Реймс ба қавле парижиҳоро нафаскашӣ намуданд ва бо ҳамлаҳои пайдарпай ҳамагӣ 9 зарбаи мустақим ҷониби дарвоза заданд ки бозингарони ПСЖ дар ҷавоб ба 9 зарбаи ҳариф танҳо 1 зарба зада буд. Дар қисми аввал танҳо 1 зарба заданро ПСЖ чандин сол пеш, аниқтараш моҳи апрели соли 2018 анҷом дода буд. Дигар каме кам дар қисми аввал 3 зарба ва зиёда аз он мезаданд. Ана дар қисми дуюм бачаҳои ПСЖ баъди ба майдон омадани Марко Верати андаке бедор шуданд ва дар дақиқаи 51 голи ягонаи худро ба ҳадаф расониданд. муаллифи гол Неймар шуд ва ассист ба номи Ашраф Ҳакимӣ навишта гардид. Марко Верати ҳанӯз 15 дақиқа пеш ба бозӣ даромада дар дақиқаи 59 дар як бархурд гунаҳгор эътироф шуд ва ба корти сурх ҷазо гирифт. Верати бо ин корти сурх ба қавле рекорд гузошт. ӯ аз мавсими 2017-2018 то ин ҷониб ягон маротиба корди сурх нагирифта буд. корди сурх ҳам дар ҳамон вақте ба миён меояд ки ҳариф аз ту зур аст ва ба риштаҳои асабат бозӣ мекунад. баъди ин боз футболбозони дастаи Реймс футболро бар зиммаи худ гирифтанд ва ситораҳои ПСЖро маҷбур сохтанд ки имрӯз шумо нақши тамошобинро иҷро намоед. дар натиҷаи фишорҳои аз ҳад зиёд ниҳоятан бахт дар дақиқаҳои 96 ба рӯяшон хандид. Балогун аз пушти Рамос ва Маркиньос моҳирона гузар кард ва тӯбро вориди дарвозаи Донарума намуд. Балогун дар Лигаи якум аллакай 11 голи худро ба ҳадаф мерасонад. ин ҳам аз сафи ҳамон бозингароне ҳаст ки аз Арсенал ба иҷора рафтааст. натиҷаи 4 бозии охири даста ба таври зайл аст. аз Ланс 3-1 шикаст хӯрданд, Анжеро 2-0 шикаст доданд ва аз Рен ҳам 1-0 шикаст хӯрданду бо Реймс 1-1 мусовӣ намуданд. ана оқибати ба кори дигар гузаштанд. ҳамин қадар бачаҳои муҳоҷир маслиҳат доданд ки сохтмон оқибати хуб надорад, гӯш накарданд, рафтанд. муроҷиат ба мухлисоне ки дар мамлакати Русия кору фаъолият доранд. бонки машҳури Тинкофф роҳҳои интиқоли маблағ ба наздикону пайвандонатонро осон мекунад. аз имкониятҳои навини корти дебетии Тинкофф Блек истифода баред. корти дебетии муфиди Тинкофф Блек барои шаҳрвандони хориҷӣ дастрас аст. бо он шумо метавонед дар худи барномаи бонк ба Тоҷикистон ва дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бе комиссия маблағ интиқол диҳед. аз линки зери видео буда кортро дархост кунед. он дар саросари Русия ба шумо ройгон расонида мешавад ва шумо метавонед аз тамоми бартариҳои он истифода баред. бартариҳои корт имконияти анҷом додани интиқоли фаврӣ то 20,000 рубл дар як моҳ бе комиссия дар худи барнома, берафтан ба бонк бо рақами телефон ба Тоҷикистон, Арманистон, Қирғизистон ва Узбекистон. дар барнома шумо фавран мебинед ки чӣ қадар маблағ ба қабулкунанда бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ меояд. имконияти дархосткунии кортҳои иловагӣ ба наздикони худ ва истифодаи суръатҳисоб ба тамоми оила. телефони маркази тамос аз душанбе то ҷумъа аз соати 9 то соати 21 фаъол аст ва оператор ба шумо ба забони тоҷикӣ ҳарф мезанад. барномаи қулайро бе рафтан ба бонк истифода баред. пардохтҳои коммуналӣ, андозҳо, ҷаримаҳо, борҷҳои давлатиро дар худи барнома бо истифода аз реквизитҳои бонкӣ ё QR-рамз бе комиссия пардохт кунед. пардохти автоматӣ барои алоқаи мобилӣ, интернет ва телевизионро танзим намоед. ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. шумо инчунин метавонед ба корти мо маош гиред. пули нақдро бе комиссия гиред. то 500,000 рубл дар банкоматҳои Тинкофф ва то 100,000 рубл дар дигар банкоматҳо. агар шумо зиёда аз 3,000 рубл пул зиёд бигиред. ба линки дар зери видео гузошта барои корти дебетии Тинкофф Блек дархост монед ва аз ҳама бартариҳои он истифода баред. шумо фақат тавассути ҳамин силкае ки ман дар ҷои описание мондаам даромада дархост гузоред ва ба шумо дар саросари Россия ройгон оварда мерасонанд.
акнун дар бораи легендаи зиндаи корти теннис ҳарф мезанем. дирӯз дар финали мусобиқаи бузурги Australian Open Новак Ҷоковичи сербӣ бар зидди Стефан Цитсипаси юнонӣ ғалаба ба даст овард. акнун мушкил аст рад кардан ки ӯ яке аз бузургтарин теннисбозони таърих аст. аз мусобиқаҳои тоскулоҳи бузургу ҳаминак 22-мин ҷоизаи чемпиониашро ба даст овард ва шумораи рекордҳояшро бо Рафаэл Надали испанӣ баробар кард. аз чунин мусобиқаҳои сатҳи баландтарин Рафаэл Надал ҳам 22 ҷоизаи чемпионӣ ба даст овардааст. Новак ҳам акнун ба рӯйхати онҳое шомил гардид ки дар миёни 4 мусобиқаи бузургтарин дар якеаш 10 маротиба чемпион шудааст. Ҷокович дар ғолибияти охир аз 10-умин ҷоизаи чемпиониаш танҳо дар мусобиқаи Australian Open истиқбол гирифт ва дар умум аз кулли мусобиқаҳо бошад 93-ум ҷоизаи чемпиониро ба хона бурд. яъне 93 маротиба дар мусобиқаҳои гуногун чемпион шудааст ва бо ин аз Рафаэл Надал пеш гузашт. дар бисёр ҷоизагӣ аз ӯ танҳо Иван Лендл бо 94 ҷоиза, Роҷер Федерер бо 103 ҷоиза ва Ҷимми Коннорс бо 109 ҷоиза пеш ҳастанд. ҳамин рӯз Новак Ҷокович бори дигар ба садри аввали радабандӣ ё худ рейтинги беҳтарин теннисбозон баргашт ва ин маротибаи ҳафтум аст ки сербӣ ба ин мақом мерасад. ӯ бори ҳафтум аст ки мавсимро ҳамчун ракеткаи рақами 1 ҷаҳон хотима медиҳад. рекорди дигари ӯ ин аст ки аз моҳи майи соли гузашта ӯ ҳамагӣ 52 рақобат гузаронидааст ва аз ин 52 бозӣ дар 49 тоаш ғолиб шудааст ки 3 шикасташ аз Карлос Алкарас, Рафаэл Надал ва Холгер Руне буданд. ана барои чӣ мардум ба теннис он қадар ҳавас надоранд? ҳамаи ҷоизаҳоро Ҷоковичу Надал мегирифтаанд. дар дунё 92 ҷоиза аст, 93 тоашро Ҷокович гирифтааст. шумо агар чемпионшип ё худ чемпионати дуюмдараҷаи Англияро пайгирӣ намекунед, пас гӯш кунед ки он ҷо чӣ гапҳое мегузарад. сараввал мехоҳам ба саматон расонам ки чемпионшип ғайри топ 5 чемпионати Аврупо қариб аз ҳамаи мусобиқаҳои кишварҳои дигар нуфузи зиёд дорад. Майкл Каррикро ёд доред? баъди рафтани Сулшер аз МЮ ӯ чанд муддат сармураббигии дастаи деҳҳои сурхро бар зимма дошт ва ӯро дар ин маснад Ралф Рангник иваз намуд. Криштиану Роналду ду пой дар як мӯза мегуфт ки ба Каррик шонс диҳед мешавад. ҳеҷ кас бовар намекард. акнун бубинед ки Майкл дар 3 моҳ ба чӣ корҳое қодир шуд. ҳамагӣ 3 моҳ пеш, аниқтараш 24 октябр ӯ ба симати сармураббигии дастаи Мидлсбро даъват шуд ва дар ҳамин 3 моҳ дастаро аз зинаи 19-уми ҷадвал ба мавқеи 3-юм баровард. ӯ барои роҳ ёфтан ба Премер-лигаи Англия мубориза мебарад. пеш аз ӯ Крис Уайлдер сармураббии дастаи мазкур буд ва дар замони ӯ даста дар мавқеи 14-ум қарор дошт. барои натиҷаҳои бад Крисро бо Лео Перкович иваз намуданд ки ӯ дар 5 бозии охир дастаро аз 14-ум ба 19-ум бурд. баъдан охири моҳи октябр дар ин симат Майкл Каррик фаъолиятро оғоз кард. дар 10 бозии пайҳам Майкл бо ин даста ҷамъоҷам 22 имтиёз ба даст овард. ин корро дар таърихи футбол фақат як маротиба сармураббии дастаи борро Брайан Робсон анҷом дода буд. ҳанӯз дар нишасти матбуотии аввалаш аз Майкл пурсиданд ки сабки мураббигии ту ба сабки сер Алекс Фергюсон ягон монандӣ дорад? ӯ гуфта буд ки чӣ ман ба ҳамон шотландии ранҷида ягон монандӣ дорам? бо ана ҳамин ҷавоби зебо ба суоли беақлона Майкл Каррик фаъолияти мураббигии худро оғоз кард ва ҳоло дар рӯйхати муваффақҳо қадам мемонад. сирри муваффақати ӯро чунин баҳо медиҳанд ки ӯ сараввал ба фазои даста оромӣ ба вуҷуд овард. ҳатто иқрор омадааст ки ман дар бозиҳо ва лаҳзаҳои нозук ба эҳсосот дода намешавам. ҳамин рӯзи шанбеи гузашта дастпарварони ӯ дастаи Уотфордро шикаст доданд ва умеди рафтан ба Премер-лигаи Англияро бештар намуданд. баъди Лемпарду Ҷерард Руни он қадар ба маҳорати мураббигии англисҳо бовар надорам, вале Каррик шояд ин шубҳаро аз байн бубарад. англисҳо як одати бад доранд ки вақте як мураббӣ дастаро аз чемпионшип ба Премер-лигаи Англия мебарорад, дарҳол ивазаш мекунанд. метарсанд баъдан раҳбарияти бошгоҳи Мидлсбро ба ҷои ӯ ким кадом як Гарри Поттеру, Брендан Роҷерсу Жан-Клод Ван Дамро набиёранд. ба фикрам Барселона имсол чемпиони Ла Лига мешавад. инро аз натиҷаи бозиҳои охири дастаи шоҳона баҳо медиҳем. дирӯз дастаи Реал дар бозӣ муқобили Реал Соседад муваффақ нашуд ва бидуни задани гол бозиро хотима бахшид. ҳарчанд Реал шикаст нахӯрд ва бозӣ мусовӣ шуд, вале оморҳо ба қавле вайрон шуданд. Реал дар 30 бозии охири худ аввалин бор аст гол намезанад. дар 29 бозии охир новбаста аз натиҷа футболбозони сафедпӯши Мадрид ҳадди ақал як гол ба самар мерасониданд. дар ин бозӣ Реал
воқеан аз саседат бартарӣ дошт ва ҷамъоҷам 20 зарба ҷониби дарвоза зад ки 7-8 мустақим буд. Ана аз ҳама ҷой ба қавли қизиқи хабар он аст ки фарқияти имтиёзи дастаҳои Барселона ва Реал хеле зиёд шуд. Дар ҳамин даври рақобатҳо Барселона дар сафар дастаи Жиронаро шикаст дод ва бо 5 холи зиёд аз Реал сартозии ҷадвалро бар зимма гирифт. Барселона 47 хол дорад, Реал бошад 42 имтиёз. аммо чизи дигар ин ки то охири мавсим бозиҳо хеле зиёд аст. ҳоло имсол Реал қариб ки аз легендаҳои даста кам истифода бурдааст. азаро не, доваронро мегӯям. ҳамин ливерпулро чӣ бало зада бошад? дар раунди чоруми мусобиқаи ҷоми Англия дастаи Ливерпул дар сафар аз дастаи Брайтон шикаст хӯрд. имсол хоби даҳшати ливерпулиҳо маҳз ҳамин дастаи Брайтон гашт. бозӣ 1-1 буд, вале дар охирин дақиқаҳои иловагии бозӣ Каоро Митома сари мухлисони Ливерпулро ба қавле вайрон кард. ӯ голи ғалабаоварро зад ва бори дигар ба ҷаҳониён исбот намуд ки Ливерпул имсол як дастаи миёнаҳол аст. Ливерпул дар 6 бозии охир аллакай сеюмин шикасти худро пешвоз мегирад. мерсисайдиҳо дар соли 2023 танҳо дастаи Вулверхэмптонро шикаст дода тавонистанд тамом. дигар чӣ хеле гуфтем, 3 шикаст доранду 2 мусовӣ. дар бозиҳо муқобили дастаи Брайтон бошад, Ливерпул тамоман омори ғайриоддӣ дорад. дар 7 бозии охир сар карда аз 28 ноябри соли 2020 то ин ҷониб онҳо фақат 1 маротиба ғалаба карданд ва 3 маротиба шикасту 3 мусовии дигарро ба қайд гирифтанд. ҳамагон шояд борони маълумату танқидро болои Юрген Клоп бирезанд, вале маро мебахшеду, ҳоло ман мактабхон будам ки дар Ливерпул Салоҳу, Фирминьову, Хендерсону, Фабиньо бозӣ мекарданд. мактаб тамом шуд, донишгоҳ тамом шуд, фарзандомон мактабу донишгоҳро қариб тамом карданд, Салоҳу, Фирминьову, Фабиньо иваз нашуд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.